Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардурои азиз созен хубен саломатиётон хубай настреноатон созай дар имрӯза навор мошин замин роӣ накардиян неки хонаҳои заминӣ роӣ кардагиян хонаҳои арзони мо имрӯза бардурои азиз ҳастай дар ноҳияи Вахш 110 000 сомон хонаи заминӣ ҳастай дар ноҳияи Ҷайҳун шаҳри Бухтар ноҳияи Ҳамадонӣ яъне ки пештара Московский квартирои арзон ҳастай аз шаҳри Исор шаҳри Бухтар ноҳияи Зафаробод шаҳри Ваҳдат ноҳияи Рудакӣ ва шаҳри Душанбе ва дигар чизои арзонам бардуро роӣ кардагиян фақат видеои имрӯзаро ба қизиқ то охириша тамошо мекунен хаяк ягон хона мисол хонаи замине ё квартира мехаренда бардурои азиз аз киҷо хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен ман арзонтар ёфта дар канал мемонам ва касе ки хона дора мошин дора квартира дора мисол ягон бизнес канал чизе ки барои фурӯхтан дора ё мисол чизе ки реклама карданien метавонед ки тариқи WhatsApp дар мо роиш кунед мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем мисли ҳар вақта дона лайкира бижихен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен рафтем ака дӯстони азиз пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ай пеши бозори Садовод Люблино ҳами территория да бардро бор ҷамъ мешава бора тарафи Душанбе Бохтар Ёвон Абдураҳмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд бора ай Дистон мегиранд нархш бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекуна шумо бардро фақат занг бизанед ҳамаша шумода мефаҳмонад компания яке Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш дӯстони азиз номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигирен дӯстони азиз навор сар шид видео камтар дурозай то охири видеоро тамошо кунед хаяк ягон хонаи заминӣ ё квартира мехаренда бардурои азизам бардурои азиз бо диққат гӯш кунед эълон сар мекунем квартира фиши бардуро қарор дорад дар шаҳри Исор 8 микрорайонда якхонага неки духонагаш кардагиян дом 5 этажа бардурои азиз дар 5 этаж қарор доштай мансарда будай 44 квадратный метр ремонти хона замонавӣ овсвеч ҳастай уҷрatoш 100%, кондитсионер шифонер диван хулоса баъзе чизҳош месодай нархи квартирара 280 000 сомон мега арзон мешава 280 000 сомон мега бардурои азиз арзон мешидай ё ба хонаи заминӣ дар шаҳри Душанбе ам алиш мекадай пули уруси хати 1 680 000 рубл мешидай долларш ам нависагим ҳар ди номерош имо WhatsApp дора занг зада маълумоти бештара бигирен дӯстони азиз ози ҳама ҷои ана квартираро сиёмка кардагиай марҳамат тамошо кунем баъдаи мисол сиёмкаи и хона бо дигар хонаҳода мегзарем гӯш кунем салому алайкум манам як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор 8 микрорайон 5 этаж мансар намани хонадааст инаш кухни 5 ба 3 инаш зал 4 ба 3 инаш бошад спальни 3 ба 3 аввал аз ҳоҷатхона сар мекунем дӯстон марҳамат мана ҳоҷатхонаш замонавӣ ба шарт шароит мана дарои қимат марҳамат мана баня дарои замонавӣ ана ин кухниш ана холодильник кухни гарнитур телевизори шутка дорад кухни полни ба кафе ана зал марҳамат ана кондитсионер нав 1 моҳ мешавад часпандагӣ свет об ҳаст 24 соат марҳамат дар шаҳри Ҳисор ин калидор 3 ба 3 марҳамат кунед мана ҳамаи хонаҳош
لیوسترا با لیوسترا تامین است. این جای خواب اینش زکاس قطعش خانه کردگی اینش دیوان. مرحمت کنید دوستان، در وقت فروش خانه دیوان میسته، اینش فانری چورنی مزورا میسته. تلویزیون میگیریم، اینه در روش میسته. бардурои азизам монда набошен, элона давом метиҳем. дим элон дагзаштем. бардурои азиз бо диққат гӯш кунед. И хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, яъне ки пештара московский кӯчаи м баҳодуров тагиай 1,5 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ. хонаш 32 квадратай, ҳавлиш 1,5 сотиқ. ремонти хона замонавӣ кардагиай мега, овсвеч ҳастай, ҳуҷҷатош 100%. ба чиза чораш мисол савдо мешидай, консонер, стенка мисол бо баъзе чизҳош зангзда мисол маслиҳат ё нарх мекунен, мепурсен. нарша бардурои азизам 170 000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен савдо мешава. пули урусӣ қатъи 1 миллион 23 000 рубл мешидай. номерои телефонаш бардуро ҳарди номерош номерои тоҷикистоне, номерои паёнгишда имо ватсап дора. занг зда маълумоти бештара бигирен. марҳамат, видеоша тамошо кунен. наҷа хона ҳай. наҷа калидор. дари падазина. наҷа хоначаи зимистоншин. наҷа хона меҳмонхона. нака дари падазма намиҷа. наҷа ка гарод муна. наҷ хака ҳуҷҷатхона. наҷа ка кладовка ҳезмхона. пешхона дака мактаб, баниса, бузурча, бозори калон, банк ҳама чи аст. дӯстони азизам, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. лайкора фаромӯш накунед. дӯстони азизи квартираи фасоне десен қарор дорад дар шаҳри бохтар, пештара қурғонтепа, кӯчаи кайҳонавардон дабудай. дихонагар неки ранги сехонагаш кардагиан дар 5 этаж қарор дорад. 48 квадрат метр. ремонти хона замонавиай. овсвеч ҳастай бардуро, ҳуҷҷатош 100%. квартира ба баъзе чизҳош фурӯхта мешидай. қариби хона да мактаб, садик, магазин, масҷид наздик будай. нарша бардурои азиз 250 000 сомон мега. касе харидори аниқ бошен, арзон мешава. пули урусӣ қатъи 1 миллион 504 000 рубл мешидай. номерои бологиш имо дора, номерои поёнгиш ватсап дора. занг зда маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам, мегзарем ба 4 миллиони имрӯза. бо диққат гӯш кунен. як апашкада квартира дар курай анаи шаҳри душанбе 46 микрорайон саховат тариқи кредит боша то 2 сола. тариқи кредит бардурои азизам 50 000 сомонша метавона ки ана период тия. период мисол 50 000 сом метавона ки бита дукомната квартира боша. ай шаҳри душанбе чӣ хеле гуфтам, 46 микрорайон саховат мисол анами территорияда тариқи кредит то 2 сола ана суми квартира то 200 000 сомона боша. бардурои азизам, хай мисол чӣ хеле ки навистагиам. номерои телефонаш имо ватсап дора. бардурои азиз, марҳамат, касе ки мисол ана квартира дошта бошен тариқи кредит, метавонен ки нами апашкада муроҷиат кунен, маслиҳат кунен. марҳамат, навор давом дора. дӯстони азиз, як бародар да квартира дар кори озамира гап мезанем. бо хонаҳои заминӣ ва квартирода мегзарем. бо диққат гӯш кунед, навистагим бардурои азиз.
хуб срочна як бародар дар квартира дар кор шудагиай аз шаҳри Кӯлоб то 120,000 сомона мехара. Бардрои азиз, аз шаҳри Кӯлоб марҳамат на касе ки квартира дошта бошен то 120,000 сомона ин бародар мехара, пулаш нахдай. занг зда мисол маслиҳат кинед. номерои телефонаш 988 00 20 05 имо ватсап дора. бардрои азиз хеле гуфтам и бародар аз шаҳри Кӯлоб то 120,000 сомонира квартира мехара. марҳамат касе ки дошта бошен инами якада мисол имо ватсап шуда ё прамои зангш бизанед. дӯстони азизам, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар пештара Қурғонтепа ай бозори Ҳоҷи Шариф 9 километр дуртар будай мобайни Киров якум дiyum қишлоқи аэропорт 7 сотиқ заминда 5 дар хона кардагӣ яна як кухниву як баня доштай ду хонаш ана шкатур кардагӣ будай пол паталок задагӣ бо барои як хонаи дигаша тахта ҳам ҳастай барои пол мисол пеш пуштакш мисол доштай шкатур кардагӣ 6 та трезаи пластик дорад ана 4 та дар 2 дона треза барои баня, як камаз санги майда, як камаз қим, ана шифр тахта барои ҳоҷатхона, аловхона дора, 40 қоб симент доштай барои аловхона ва ҳоҷатхонаш, забор дора, дарвоза ҳам доштай, оҳак дора бардрои азиз 500 кило оҳаки дига ҳам доштай, ов свеч мега пастаяни ҳастай уҷатош 100%, нархи хона бардрои азиз 260,000 сомон мега. бардрои азиз ин маълумотош камтар бисёр буд, не ки ҳамаша кӯшиш кардам хондам 260,000 сомон мега касе харидор бошен савдо мешава. ана номерои телефони поёнгиш ватсап дора бардрои азиз, марҳамат чизе ки мисол нофаҳмо боша хай мисол занг зда маслиҳат мекунед. бардрои азизам мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. чӣ хеле гуфтам лайкҳоро фаромӯш накунед. касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед, як рӯз на як рӯз хонаҳои арзон ба хаб мекунед. бардрои азизам, дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун пештара қимсангир қишлоқи қизилнишон ҳамсояи домло муҳаммадӣ айбозори коммунизм 1 километр дуртар 9 сотиқ заминда ду дар хона қатъи калидориш кардагӣ даруни хонаҳоро эмондора мега овсӯич ҳастай ҳуҷатоша маслиҳат мекунанд. баня ҳоҷатхона дора қариби хонада 300 метр дур, мактаб аст 300 метр дур, ана масҷид будай бардрои азизам, ана магазинам наздик будай нарша 170,000 сомон мега касе харидори аниқ бошен муомила дора. пули урусӣ қатъи 1,23,000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, занг зда маълумоти бештара бигиред. бардрои азизам, мегзарем ба ҳаштум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунед. ҳами бародарда срочни пул дар кора. гӯш кунед бардрои азиз, ана срочни пулш дар кора. чӣ хеле гуфтам, ана хонаи фиши бардор қарор дорад дар ноҳияи вахш ҷамоати ваҳдат деҳаи истиқлолш да 10 сотиқ заминда ду дар хона қатъи калидориш кардагӣ, ремонти хона миёнай, овсӯеч ҳастай уҷатош 100%, анҷомхона, дегдонхона, ҳоҷатхона, ҳамом доштай 20 дона ана ниҳоли меваддиҳанда шинондагӣ бидиҳанд. нарша бардрои азиз 110,000 сомон мега касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қатъи 660,000 рубл мешидай. соҳиби ҳамин хона мега ки ана 110,000 сомон мегум арзон мешава ё ба ана квартира дар шаҳри Бохтар боша болоиш сум метам. бо ҳами якка ду хонаи фурӯши дига ҳам дора. срочни бардоро пулшон дар корай. номерои телефонаш аст, занг зда маслиҳат кунед. мақсад ҳамин хонара дора бо ду хонаи фурӯши дига ҳам доштай. бардрои азизам, мегзарем ба квартираҳои арзон. бисёри бардор гуфтабуданд ки аз шаҳри Хуҷанд мисол ҳамин тарафҳои вилояти Суғ квартира бонем. гап нест бардрои азиз. аз ки ҷое ки хона замин квартира мисол дар корайтона дар комментария бинависед, ман арзонтар ёфта дар мисол барои шуморо реклама мекунам. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд район Зафаробод гуфтагиай домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира бардор гуфтагиай ки ана хонаи якҳуҷрага бо дуҳуҷрага табдил додагиай. ҳамаи шароитош хуб аст, мисол медрой зиндагӣ мекунӣ. нарша бардрои азиз 100,000 сомон мега касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қатъи 600,000 рубл мешидай. номерош номерои тоҷикистонае, касе харидор бошен занг бизанед.
دوستان عزیز کوارتر را گوش کنین. انا یک خانگاه نه که دو خانگاهش کردگی گوش کردین بردروی عزیز. یک کوارتر دستین قرار دارد در شهر وحدت. یک خانگاه نه که دو خانگاهش کردگیان در 10 اتاج قرار دارد 40 کوادرات نی متر. دوم بردرو نواسترویکا خانه ریمون کردگی نه که خیلی مثال افسوس صورتوی درنش نیست. مثال کسی خریدار باشین رفته پیش میبینین. صاحب کوارتر میگه که انا در شهر وحدت پیش سود یک خانگاه دو خانگاهش کردگی شکاتور монтаж стяжка кардагӣ дар 10 этаж 40 квадрат срочный пул дар курай на 650,000 сомон мега арзон мешава 900,000 рубл мешуда харидоро занг бизане. بسیاری بردارو نوشته بودند که شهر ایسار هم کوارتیر ارزان بمونه. بردار عزیز این کوارتیر افشی قرار دارد در شهر ایسار یک خانگاه در 7 اتاج قرار دارد 38 کوادرات نی متر. دوم بردار جانو نواستروی کبده نکی کوارتیر را نو ремонт کردگی بدیان. صاحب کوارتیر میگه که خانه در رو پروی استادیوم ایسار جایگیر بوده. خانه در راهی مثال قریبی راهی کلان نزدیک بوده در 7 اتاج قرار داشته. دوم بردروی عزیز 7 اتاج بوده در 7 اتاجش جایگیر بوده. با ремонти замонавӣ خیلی دستین ремонти نو نرخ بردروی عزیز 170,000 سومان میگه ارزان میکنه. پول روسی خطی 1,23,000 روبل میشده. نمره تلفنش هست کسی خریدار انیق باشین زنگ زده کوارتیر ارزان از شهر ایسار بخرین. бардорои азизам як квартира десен қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ хонага дар 2 этаж қарор дорад квадрат чанд навистагӣ нест бардорои азиз ва домам чанд этажаи хеле мисол навистагӣ нест касе конкретни харидор бошен занг бизанен фақат навистагие ки хонага 2 этажда дар ноҳияи рӯдакӣ домои пешина хонара нав ремонт кардагиан касе харидор бошен арзон мешава инам навистагия бардорои азиз нархша 172,000 сомон мега арзон мешава. ленский район дар ноҳияи рӯдакӣ 172,000 сомон мега. пули урусӣ қати 1,35,000 рубл мешуда. харидоро занг бизанед. дӯстони азизам монда набошен. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри душанбе як хонага бардорои азиз бахшиш дар 11 этаж қарор дошта 20 квадраташ камтарак кам будай. дом бардору навастройка хонара нав ремонт кардагиан. соҳиби квартира мега ки бино 11 ошиёна дар 11 ошиёна қарор дошта 20 квадрат бо таъмири нав рӯ парои ошхонаи Самарқанд фавран фурӯхта мешавад. хона барои оилаи хурд мега. аки квадратш мисол 20 метри квадратӣ барои ҳамун оилаи хурд гуфтагия бардорои азиз нархша 183,000 сомон мега арзон мешава намешава навистагӣ нест. хай касе харидори ани бошен занг зада маслиҳат мекунен. 183,000 сомон пули урусӣ қати 1,100,000 рубл мешуда. харидори аниқ занг зада маслиҳат кунен. дӯстони азизам ибад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аз куҷое ки хонаҳои заминӣ аз куҷое ки квартира рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо бардору якта ба якта нархҳошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд маъқул шуда боша бародарҷоно барои ҳамин дастгирӣ кардани мо як доналай ки бепала биҷиқен меҳнатҳои моро қадр кунен. раҳмат барои ҳам бардорое ки мисол ана моро дастгирӣ мекунанд ва дар комментария фикрҳои беҳтариншона менависанд. гап то надорам шеърои нар зинда бошен ҳама вақт. дӯстони азиз аз куҷое ки мисол хона квартира намондам дар комментария бинависен ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. бардорои азиз ана касе меҳмон бошен дар канали мо форатон ки хонаҳои мисол ана видеои нави мара пропускат накунен канали ма да чеё хунам кнопкаи подписатсияра биҷиқен ва лайкҳорам фаромӯш накунен бардорои азизам. ва дигар гапам надорам то видеоҳои анда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен бардорои азизам. ва касе ки то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. 5 звезда бинависен. хай бардорои азизам.